дар партави ташаббусҳои бунёдкорӣ ва созандагӣ бо мақсади татбиқи амалии яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат раҳоӣ аз бомбаси коммуникатсионӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 25 июни соли 2025 дар ноҳияи Дарвози вилояти Бадахшон нақби мошингузари Тоҷикистонро ба истифода супориданд. Нақби мазкур бо дарозии 3400 метр, баландии 6 метру 90 сантиметр ва паҳноии 8 метр бо риояи меъёрҳои ҷаҳонӣ дар қитъаи Дарвоз Ванҷ даромадгоҳи ноҳияи рӯшони шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Кулма бунёд шудааст. ин шоҳроҳ пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанберо бо маркази маъмурии вилояти Бадахшон ва Тоҷикистонро бо Чин пайваст мекунад. бояд гуфт ки масофаи шоҳроҳи қалъаи Хумванҷ дарвозаи рӯшон қаблан 109 километрро дар бар мегирифт ки барои таҷдиду навсозии он моҳи сентябри соли 2022 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санги асос гузошта буданд. ҳамзамон дар ин масир нақби Бадахшон низ бо дарозии 1800 метр дар асоси стандартҳои байналмилалӣ сохта шудааст. ҳамин тариқ бо бунёди ду нақби мошингузар Тоҷикистон ва Бадахшон бо дарозии умумии 5200 метр масофаи 109 километраи ин шоҳроҳ ба 92,5 километр баробар шуда 16,5 километр кам гардид. роҳе ки қаблан дар 4.5 соат барои тай кардани он сарф мешуд, ҳоло бошад камтар аз 2 соатро дар бар мегирад. нақбҳои дар ин масир бунёд гардида дар оянда ба рушди босуръати вилояти Бадахшон ба маротиб афзоиш ёфтани шумораи сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ ва боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи некуаҳолии мамлакат мусоидат менамоянд.